Салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо, мухлисони азизи телевизиони «Варзиш». Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Чанд рӯз пеш мусобиқаи даври 239-уми UFC баргузор шуд, ки рақобат барои ҷоиза танҳо миёни Ҷон Ҷонс ва Тиаго Сантос буд. Ҷон ба хулосаи доварон ғолиб омад, аммо рақобати онҳо то ҳадде сахт шуд, ки варзишгарон маҷбур шуданд бо аробачаи маъюбӣ майдонро тарк намоянд. Ин дар ҳолест, ки дар Твиттер ва шабакаҳои дигари иҷтимоӣ навори чӣ гуна бо аробача майдонро тарк кардани ҳам Ҷон ва ҳам Тиаго расонаӣ шуд. Ҳоло аз вазъи саломатии онҳо чизе маълум нест. Зудтарин нокаут дар таърихи UFC маҳз дар ҳамин давр ба миён омад. Ин дар ҳолест, ки то имрӯз ягон варзишгар аз ин навъи варзиш дар 5 сония ба нокаут нарафта буд. Аслан худи ҳамин даври рақобатҳои UFC пур аз ҳангома буд. Хорхе Масвидал дар муқобили Бен Аскрен ҳамагӣ 5 сония рақобат кард ва дар ин муддат тавонист, ки Аскрени шикастнопазирро ба нокаут фиристад. Акнун Худо медонад, ин рекордро ягон варзишгари дигар ба қавле метакрорад ё не. Имрӯзҳо тамоми расонаҳои иттилоотии варзишии аврупоӣ пурра дар мавриди суханҳои Месси зидди системаи футболи Амрико менависанд. Ин дар ҳолест, ки Месси баъди корти сурх гирифтан ва бозибадар шуданаш ҳамроҳи ҳамдастаҳош барои гирифтани ҷоиза наомад. Баъди бозӣ Месси ба рӯзноманигорон гуфтааст, ки ман барои медалгирӣ нарафтам, ба хотири оне ки ҷузъи порахӯрҳо набошам. Мо арзанда будем, аммо аз рӯи коррупсия ва доварон натавонистем, ки ба финал равем. Ҳаққи гапро гуфтан дар кор, порахӯрон ва доварон нагузоштанд, ки мо ба финал равем. Ман шубҳа надорам, ки Бразилия чемпиони Копа Америка гардад. Фикр мекунам, ҳама чиро барои чемпионшавии бразилиҳо сохтаанд. Умедворам, доварон ва системаи ВАР ба ин таъсир намегузоранд. Перу дастаи мубориз аст, аммо бо ин ҳама номардиҳо барои онҳо мушкил мешавад чемпион шудан, гуфтааст Месси. Шумо ба гапҳои Месси розиед? Розиед, ки Бразилия дар ин чемпионат ба қавле мафия кард ва яке аз мақсадҳои ба истилоҳ мафиёзон аз саргаи чемпионӣ нест кардани мунтахаби Аргентина буд? Шояд, аммо ман бовар надорам. Фикри ман ин аст, ки Бразилия бартарии бештар дошт аз ҳамаи ҳарифон. Мануэл Нойер шояд дастаи Баварияро тарк бигӯяд. Инро мо аз расонаи иттилоотии Евроспорт гирифтем, ки расонаи мазкур дар такя ба пойгоҳи иттилоотии аврупоӣ маводеро дар мавриди нақшаи таркунии Нойер дастаи Баварияро нашр карданд. Инро агенти футболбоз дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорон қайд кардааст. Ӯ мегӯяд, Нойер нақша дорад дар Евро 2020 ва Лигаи чемпионҳо ғолибият ба даст биёрад ва муваффақ мешавад. Ман фикр мекунам, фарқият миёни топ чор дастаи Премер-лигаи Англия ва Бавария хеле зиёд аст. Ҳайати мюнхениҳо феълан дар футболи калон рақобатпазир буда наметавонанд. Аз ин хотир мо даъвати дастаҳои бузургро рад намекунем, гуфтааст агенти футболбози олмонӣ. Нойер эҳтимол меравад, ки соли 2021 карьераи футболиашро ҷамъбаст намояд. Аз ин хотир шумораи ҷоизаҳояшро зиёд карданист. Антуан Гризман ба қавле кору борош безеб аст. Дастаи Атлетико ӯро ба маблағи 200 ҳазор евро ҷарима кардааст. Ин дар ҳолест, ки фаронсавӣ дар тамринҳои пеш аз мавсимӣ ба қароргоҳи дастаи мадридӣ наёмад, чун ҳоло расман Гризманро бозингари дастаи Барселона эълон накарданд. Аз ин рӯ дастаи Атлетико болои ӯ ҳанӯз ҳам ҳуқуқ дорад. Барои наомадан ба тайёрии пеш аз мавсимӣ аз хазинаи бозингар ҳамчун ҷарима пул ситониданд. Неймар дигар дар ПСЖ фаъолият бурданӣ нест ва дубора ба Барселона баргаштан мехоҳад. Ба иттилои сомонаи расмии бошгоҳи ПСЖ, Неймар бояд рӯзи 8 июл ба қароргоҳи дастааш бармегашт, аммо ӯ бидуни огоҳ кардани ситоди мураббиёну раҳбарият ба тамринҳои даста ҳозир нашудааст. Падари Неймар, ки ҳамчунин агенти ӯ ба ҳисоб меравад, гуфтааст, ки тавре ҳамагон медонанд, Неймар як фонди кӯмакрасонии хайриявӣ дорад ва феълан ба ташкили як чорабинӣ дар он банд аст. Ҳамчунин иттилоъ додааст, ки ПСЖ аз ин иқдоми Неймар бохабар аст ва пайваста фонди хайриявии ӯро дастгирӣ мекунад. Бо ин маъракае, ки ҳанӯз як сол пеш нақшакашӣ карда будем, наметавонем ба вақти дигар гузорем. Ба ҳамин хотир Неймар дар тамрингоҳи дастааш нест ва баъд аз анҷоми корҳо ҳатман бармегардад. Сармураббии ПСЖ Томас Тухел гуфтааст, ки барои сари вақт ба қароргоҳ ҳозир нашудан футболбози бразилиро ҷаримабандӣ ва дигар муҷозотҳо интизор аст. Чандин хабарҳо дар мавриди баргашти Неймар ба Каталония хондем ва интизорам ҳастем. ки ин трансфери ба қавле бомба кай рух медиҳад. Директори варзишии ПСЖ Леонардо иттилоъ додааст, ки то ба ҳол аз ҷониби ягон тими футбол барои Неймар пешниҳоде ба раҳбарияти дастаи шаҳри Париж наомадааст ва он овозаҳое, ки гӯё Барселона барои дубора ба даста овардани Неймар пешниҳодҳо дошт, асоси воқеӣ надорад. Леонардо ҳамчунин гуфтааст, ки дар ин масъала раҳбарияти бошгоҳи Барселона як замон тариқи телефон бо мо суҳбат анҷом дода буданд, аммо ин маслиҳат мисле ки мурд. Дар Венгрия номи як дастаро Замини ҳамвор монданд. Президенти ҳамин бошгоҳ як чизи навро ба гуфти худ ихтироъ кард, ки тамоми олимони илми географияро ба по хезонд. Ӯ гуфтааст, ки замин курашакл нест. Тасаввур мекунед, ки олимон аз кадом асрҳо мегӯянд, ки замин курашакл аст, аммо Хами Павес, президенти бошгоҳи Замини ҳамвор, ақидаи ҳамаи олимонро рад кард. Ӯ дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорон боз як бори дигар иқрор омад, ки замин курашакл нест, балки ҳамвор аст. Ӯ гуфтааст, ки одамон мумкин инро ба қавле пропаганда қабул кунанд, аммо онҳо чизеро мегӯянд, ки дар сарашон ҳаст. Ман 2 сол шуд заминшиносам ва дар ин маврид тамоми наворҳои блогерону олимонро тамошо мекунам. Нест ягон технология, ки инро дақиқ кунад, ки воқеан замин курашакл аст. Ман аз рӯи ҳисобҳои худам мегӯям, ки замин ҳамвор аст ва аз ин хотир номи дастаро Замини ҳамвор ниҳодам, гуфтааст Хави Повес, раҳбари дастаи Замини ҳамвор. Ман ҳам мисли шумо ин нафарро девона мехонам. Замин курашакл аст ва ихтирои Повес нодуруст аст. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.